субҳи чоршанбе мақомоти Покистон иттилоъ доданд, ки дар натиҷаи ҳамла болои донишгоҳ дар вилояти Хайбар Пахтунхва камаш 21 кас ва аз ҷумла донишҷӯёну ходимони ин муассиса ба ҳалокат расиданд. ҳамин манбаъ иттилоъ дод, ки амалиёт ба поён расид. ба қавли ходимони полис, гурӯҳи силоҳбадаст болои донишгоҳи Бачахон дар минтақаи 400 воқеъ дар 17 километрии шаҳри Пешавар ҳамла кард. масъулони донишгоҳи Бачахон мегӯянд, ки дар ин муассиса тахминан 3000 нафар таҳсил дошта, рӯзи чоршанбе дар бинои донишгоҳ наздик ба 600 меҳмон барои иштирок дар як ҷамъомаде ҳузур доштанд. як донишҷӯе, ки ҳангоми ҳамла дар донишгоҳ буд, мегӯяд: ваҳму ҳарос чунон зиёд буд, ки яке аз дӯстонам худро аз бинои баланд ба замин ҳаво дод. мо ҳама тарсидем. силоҳбадастон бо садои баланд аллоҳу акбар мегуфтанд. покистон борҳо мавриди ҳамлаҳои маргбори ҷангҷӯён қарор гирифтааст. баъди куштори беш аз 134 кӯдаку навраз дар яке аз мактабҳои шимолу ғарби ин кишвар дар моҳи декабри соли 2014 покистон бар зидди ҷангҷӯён амалиёти густарда раҳандозӣ намуда садҳо фарди муттаҳам ба ҷангҷӯиро кушта ва ё ба ҳабс гирифтааст. гурӯҳи таҳрики Толибони Покистон масъулияти ҳамлаи 20 январро ба дӯш гирифт.